салом алайкум дӯстон, бародарони тоҷик ки дар ғурбат ҳастанд. салом паёми худро мерасонам. ба ҳамаи шумо моҳи шарифи рамазон муборак бошад. худо кунад ки ҳамин вабои аср ба кишвари мо набиёяд, гум шава рава. дуо кунем ки ҳамаи шумо сиҳат саломат бошед. як тарона аз устод аҳмадзоӣ. илоҳӣ ман намедонам ба илми худ ту медонӣ, илоҳӣ ман намедонам ба илми худ ту медонӣ, во илоҳӣ ман намедонам ба илми худ ту медонӣ. кас шуд гадо, кас шуд абтар, кас шуд подшоҳи кишвар. кас шуд гадо, кас шуд абтар, кас шуд подшоҳи кишвар. кас баробар ба хоки сар касеро доди султонӣ, кас баробар ба хоки сар касеро доди султонӣ. илоҳӣ ман намедонам ба илми худ ту медонӣ, во илоҳӣ ман намедонам ба илми